Ассалому алайкум, хоҳарону апаҳои азиз. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки канали маро дастгирӣ кунед. Канали ман канали влогӣ мебошад. шумо дар канали ман пухтупазҳои беҳтарин аз маҳсулотҳои оддӣ бо роҳи осон ёфта метавонед. боз абзор, магазин, уборка, зебоӣ, дӯхтан, бофидан, хулас он чизе ки мо ҳамин рӯзҳо мекунем дар хона, тайёр мекунем, ба шумо низ нишон медиҳем. пешакӣ раҳмат мегӯям. дастгирии шумо пешравии мо аст. салом алейкум дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин бонуи тоҷика дастгирӣ кунен. боз ҳам як канали влогови кушода шудааст, бениҳоят канали нағз. ман дар омадам влогошона тамошо кардам, нав як мошид ба фикрам канал кушодагиян, влогои нағз доран, ба ман бениҳоят маъқул шуд. шумо ҳам дороен, бовар дорам ки шумо дам маъқул мешавад. силкаша да якум комментария закрепид мекунам. айноми канали мо салом расонен. пешакия ҳаматон миннатдорам. дӯстони азиз, ва мегузарем ба влоги имрӯзаи мо. имрӯз ман обеда ош тайёр кардам. шавҳарам камтарак харид карда омадан. ман гуфтам даромада помидору лимон гирен. ин лимонта бинем, ин лимони Турсия будай. намедонам ака маззаш чӣ хеле озӣ. чашида мебинем маззаша. якум бора лимони Турсия гирифтем. ям хел даромада камтарак харид кардиям. айми сокому пастаяни мегирем. дар влогои пештара гуфтагӣ будам ки бениҳоят сокои нағзан. чанд намудча гирифтем. бисёр мо персикову олучагиша мегирем. бениҳоят ба маззаи хушрӯай. нам хел дӯстони азиз, ҳозир ман чизҳои ҷобаҷо мекунам. салат тайёр мекунам, дар сахон мекушам, баъд оша мекашам. иншоалло шумодан баъд нишон метиҳам. бо мо бошед дӯстони азиз. ина духтаро дар ҷама оша кашидам. инам қайдигааш мондак. бинед чӣ хел оши хушрӯ камакак кардам, бисёри бад накардам ки намона. ҳозир нишонтон метиҳам. кашида мондам дар болои стол, дар сахона хушрӯ карда парофтам. ям хел пиёзу помидор вай тайёр кардам. салат тайёр кардам. лимон, бениҳоят лимони сочни ба маззаи хушрӯ будай. қатриши бад неда, ширинчаи хушрӯ. ҳамин хел дастахони хоксоронаи мо дӯстони азиз. чой гарм тайёр кардам. кадоми хурдеста боша иштиҳои таом дӯстони азиз. дар бораи садик бисёр пурсидан ки садик чӣ шид, ба диабет насиб иншоаллоҳ вай мерем. кӯдакоро прививка кунӣ мебарем, барое ки кадом соле мо кадом прививкаша пропустит кардагӣ будем. рафта фаҳмидам, гуфтан ки прививкаи соли ҳамун вақт барои гриппай, барои гепатитай, намедонам барои чиз, ҳамуна пропустит кардагием. барои ҳамун мора гӯем подпис намондестан врачо, барои садик рафтам. ҳамира последни монен гуфтам, баъд подписошона мемонанд, бемалол метонем ки вай равен, садик равен. беҳад пеншиди садик рафтани мо дӯстони азиз. хайр рафта ништам, бош мода видео мекунам. дӯстони азиз, мо дар ҷа соат 7:35 7 мегум 5:35. кӯдакора прививка овардам. детский поликлиника, диём городская. последний вайшон прививка садик. барои садик мондан ҳами охиронша ҳамира бигирен гуфт ва тамом. кадом соле пропустит кардагӣ будем ҳамира прививкаи вая барои грипп кардагӣ. нафем бахил нестай. тамом шавшид бахила. тамом кардиям. дием этаж. хайр равем раздевалка. вай кунем. ona hiç kim değil. тишина. дӯстони азиз, даромада прививкои кӯдакоро кардем. нозияда дута кардан, барое ки ай 1 сола ай 0 то 1 накардагӣ будем кадом прививкаеша. нодида ята мондано барои грипп, нозияда дута намуд мондан. гепатит бо адгриппа. холоса гап ки пага гуфтан биёен ба диабет соатои 4-5 карточкаошона гирен уже медкартара.
пага шавҳарам омада мегиран насиб иншоалло. Баъд пагаҳои дигада уже садик мерам. Ма карточкаё гирифта мерам спискатиян барои шок чизе ки дар кора харида кӯдакоро иншоалло бурда мемонем. Ака садик хай намедонем ку чӣ хел оли аввали бурдагимон я соатия намедонем чӣ хел оли якум бор максакои садик мондесам қасол садик нарафтагиям. Нам хел ози хона рафтестем. Соат аз чанд шид мода? Соат 6 шид мода. Бегаҳда гардироб кор намекардай. До соат 4 кор мекардай гардироб. Садики ҳамиҷа меорем ба фикрам ки пишти магазини Дикси буд тарафта ҳамунҷа да садик ҳамунҷа меорем. Ҷои худмон кайки очират биёяд занг мезананд ба унҷа мегузаронем кӯдакоро то очират омадана кӯдако хонада наистанд гуфта ҳамиҷа метиҳимшон папавот мекунем ку кӯдако чӣ хел реагирует мекунанд садик да як чира ёд гирана ки барои қасол хонада шидан имсол нозия 6 сола мешавад сол дига худу хоҳад 7 сола уже мактаб рафтан дар кор кӯдак ячия бояд ёд гира ки мактаб дарава ҳама нахандан шаки баъд ҳичия намедона вообще гап зан наметона барои ҳами забоншон рост шидан ягон чира ёд гирифтан дар общество гӯем вай кадан хчуна нормально уда кадан барои ҳами садик буд ҳамин 2 соли бояд пеши ҳами садик 2 сол 1 сол 1 сол нозия уже 1 сол ба фикр мерава ки уже мактабаш сар мешава бояд ки тием ки ҳами вай кунан ёд гиран як чиза да хчуна уда кадатонанда як мактаба як ҷо рафтанда баъд уже вақте ки хонада шинан яке битишон мактабда уже ташвиш мешавад ки вай чӣ хел хчада уже чӣ хел мекунад чӣ хел мекунад гуфта мактабои тоҷикистон несте ки беташвиш сар кунан ай 0 ай 1 навистана инҷа бояд мактабхонаҳои синфи 1 бисёр чиза донанд раст ки ҳамиҷа зиндагӣ мекунем бояд кӯдакои мо ёд гиранд як чиза ҳами россияда ки азоб накашанд инам хел ҳай кадоме ки намехоҳад додан и гӯем вибри шумоай ҳар кас вибри хча мекунад мақсад зиндагида кӯдак кушта ҳар кас ваи хча мебурора хулосаи хча мебурора серавна як рӯз мактаб рафтан дар курку серавна мераванд нашуд питания дар садико дар гӯем ва ё мактабо дар балницаҳо чизи гӯшти хуб вообще истифода намебаранд законда ҳами халае ки вообще истифода намебаранд дар хали ҷо нашуд куштанаш аки и россияра ҳама чиза шубҳае ки ҳамин чизе ки мо ҳалол мехарем ай магазин зина ки ҳалол дора ҳамонам худо медона ки ҳалолае барои ҳамон аки ай гӯем без выходисти метиҳем садикои платни барем 18-17 ҳазор зур мо намераса барои ҳамин садики государствени метиҳем ҳай ҳаракат мекунам йогуртошона ай халистошона худам саҳарё барам натиян чтобы йогуртои ҳар хел добавки ҳар чи бало дурношонда составошонда дорам натиян дига питаниёшона ба фикрам ки намемонанд хай бол гап мезанам қати заведующий насчёт ҳамин питанияш дар ҷои авқоти гармай ҳеҷ вақт ба фикрам ва ё авқоти саҳар бурдагӣ тия гарм кардан наметиҳанд кӯдакда зарал дора мегӯянд ҳам хеле айда қонуну қоидаи россия кади зиндагӣ мекунӣ раз иҷа омадӣ ҷада правахта качат кардан наметонӣ хости хта гӯем кардан наметонӣ агар ки гӯем хеле полнести гӯӣ ки ман кӯдаком бояд ки мактабам нараванд садикам нараванд дар хона шинанд бесаводшида ага як нони хчона соҳиб шида гӯем зиндагии хчона бурда наметонам ака возможности тоҷикистон рафта да уҷа зиндагӣ кардан надорем хай ҳамиҷа ёд гирем ячира хел дӯстони азиз дар инҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам фикрҳои худтона бод нашуд садика нашудам халиё нависен медонам ки бисёриё мегӯянд мо кӯдакомона наемонем серамно садик натиен мактабам метиен да як рӯз не як рӯз инам хе хулосаи гап видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам инҷа дӯстони азиз пагабо хай карточкаошона гирифтам далшиди даводави садик бурда монданшона кунам баъд обши як видео дар бораи садик чӣ хела онҷа ҳоли худам ябор бохабар шавам рафта кӯдакоро монам як рӯз истан хай бо бохабар мешем дар видеои оянда
ва шумо да мефаҳмонам видео мекунам. То видеоҳои оянда, раҳмат барои тамошо, барои лайк, барои комментария, барои пешравии канал подписатсия кунед, канали мо дастгирӣ кунед. То видеои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбонатон.